салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Englishkhona. имрӯз дар бораи чӣ гуна ба фурудгоҳ равам як муҳовараи хурдеро сохта баҳри шумо пешкаш менамоем. чун ҳамеша биёед аввал калимаҳои асосии зеринро аз назар гузаронда баъд ба муҳовара шурӯъ мекунем. Departure time вақти парвоз. Drop off бурдан. By to то соати 2. Suitcase ҷомадон. To leave рафтан, тарк кардан. A lot of бисёр. To check in қайд кардан. To carry бурдан, овардан. Terminal inside дохил. Depart ҳаракат кардан. Passenger мусофир. To say goodbye хайрухуш кардан. Travel plan нақшаи сафар. Let me know маро огоҳ кунед. Any changes ягон тағйирот. биёед акнун ба муҳовара шурӯъ мекунем. Can you drive me to the airport tomorrow afternoon? пагоҳ нисфирӯзӣ маро ба фурудгоҳ бурда метавонед? Шува, what is your departure time? албатта, парвози шумо кай аст? My flight departs at 4, so I need to leave my house at 1 to get to the airport by 2. My flight departs at 4, so I need to leave my house at 1 to get to the airport by 2. парвози ман соати 4 ҳаракат мекунад. ман бояд соати 1 аз хона бароям ва то соати 2 дар фурудгоҳ ҳозир шавам. Do you have a lot of luggage to check in? борҳои шумо барои қайд кардан бисёр аст. I'm only carrying one large suitcase and a carry-on. ман танҳо як ҷомадони калон ва як ҷузудони дастӣ дорам. I'll bring our smaller car then. Do you know where your terminal is? набошад мошини хурдакакамонро меорам. оё медонед терминалатон дар куҷост? Yes, I'm flying out on Tajik Air to Dubai, so I need to be at the international terminal. бале, ман тавассути Tajik Air ба Дубай парвоз дорам. ман бояд дар терминали байналмилалӣ ҳозир шавам. Can I go inside the airport with you to say goodbye? метавонам то дохили фурудгоҳ туро ҳамроҳӣ намуда хайрухуш кунам. I would like that, but only ticketed passengers can go into the departure area. мехостам, бале танҳо мусофирони чиптадор метавонанд ба ҷои парвоз дохил шаванд. I'll drop you off wherever you need to be dropped off. Let me know if there are any changes to your travel plan. куҷое ки лозим аст шуморо бурда мемонам. агар ягон тағйироте дар нақшаи сафаратон шавад, маро огоҳ кунед. дӯстон, барои тамошо намудани боз ҳам видеоҳои нав аз канали Englishkhona пайгирӣ намоед ва агар ягон пешниҳод ё саволҳо бошад, ҳатман дар шарҳ баён намоед. боқӣ саломат бошед.